салом дӯстони азиз ва мухлисони қадрдонам. Рости гап, шаб дар YouTube интервюи Қадами Қурбонро тамошо кардам. Бисёр як интервюи самимӣ буд, бовар кунед, ба ман писанд омад. Қадами Қурбон ҳамчу юморист, ҳамчу ҳаҷнигор бисёр таланти беҳтарин дорад. Мардумро хандондану хурсанд кардан кори осон нест. Лекин Қадами Қурбон аз удаи ин кор мебарояд. барои ҳамин вақте ки баранда ба Қадами Қурбон савол дод ки барои чӣ шумо клип надоред ё клип сабт намекунед, Қадам гуфт ки ман шароити клип сабткунӣ надорам. барои ҳамин ман мехоҳам аз номи худам ва аз номи компанияи GM як клип барои Қадами Қурбон тӯҳфа кунам, агар албатта ӯ розӣ бошад. Салом дӯстони азиз, ҳамватанон, аввало бисёр ҳазор раҳмат барои суханои некатон. Ва мо дишаб бо акаи Қадам ҳамсӯҳбат шудем ва ҳамкории мо насиб шурӯъ мешавад. Ман фардо Қадами Қурбонро даъват кардам ба шаҳри Душанбе, то ки биёянду мо матни шеъру оҳангро интихоб кунем ки корро шурӯъ кунем аллакай аз фардо. ва иншоалло мо як матне интихоб мекунем ки аз чорчӯбаи санъат набароем ва обрӯи миллату давлатамонро нарезонем. ва мо бо компанияи GM ҳаракат мекунем каме ҳам бошад Қадами Қурбонро ба дигар уровни болотар барорем ва мухлисонашро шод гардонем. ҳамеша саломату сарбаланд бошем. худо нигаҳбонамо.